ассалому алайкум дӯстон, апо, ховараву подписчикони гиромии қадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон, тарафи Корвонсити дуюм дарвоза қатори ростакӣ, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор куртаҳои духта, ки аз матоъҳои комбахт духта ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. бонувони муҳтарам, ана ҳамин куртаҳои духтае ки шумо дар навор мебинед, ҳамино ҳамаш аз матоъҳои комбахти якумсорт духта ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи чунин як куртаи зебо аз тарафи соҳибкор аз 200 сомон то 250 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. размерҳояшон бошад аз размери 42 сар карда то размерҳои 60 мешавад. дӯстон, ин ҷо бинед ки чӣ қадар комбахтҳои зебо духта ба фурӯш гузошта шудааст, ки инаш аз дигараш нусхаҳояшон фарқ мекунад. ҳамаи ҳамин куртаҳое ки шумо дар навор мебинед, аксарияти ҳаминҳо нигинадор буда бо почаҳояшон духта ба фурӯш гузошта шудааст, ки нархи як куртапоча аз тарафи соҳибкор аз 200 сомон то 250 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. масалан, нархи як куртапочаи остинкалтааш 200 сомон нархгузорӣ шуда бошад, нархи остиндарозаш бошад 250 сомон нархгузорӣ шудааст. бонувони муҳтарам, ин ҷо бинед ки чӣ қадар комбахтҳои зебо ба фурӯш гузошта шудааст, ки инаш аз дигараш зеботар мебошад. ин ҷо бинед ки гардану остинҳояшон бошад аз ҳар гуна нигинаҳо украшенӣ карда шудааст. ва ҳамаи ҳамин куртаҳое ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ҳаминҳо бо почаҳояшон духта ба фурӯш гузошта шудааст. дӯстон ва бонувони муҳтарам, ин ҷо ногуфта намонад. касоне ки аз чунин комбахтҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро доранд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Корвонсити дуюм дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст ва берун аз шаҳри Душанбе бошад муомила карда мешавад. ва дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон ва бонувони муҳтарам тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то навори навбатӣ.